ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ночунии хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсул, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, танҳо ватсапи мо дар ҳамин номер аст. Метавонед ки дар ҳамин ватсап сурат маълумотро рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имза мо дар рӯй кардан хонаҳое ки мо номбартон мекунем ки рақамошон дар ҳамин видео мемонед. ҳар як кадомашон бо ҳарфҳои зард навистага ҳастатон азиз. кадомтон ки мехоҳед занг занем. хонаи фурӯшӣ аз территорияи Душанбе қабул кардем, аз территорияи шаҳри Ваҳдат, шаҳри Исҳоқ, шаҳри Турсунзода, территорияи шаҳри Бохтар, территорияи шаҳри Душанбе, хова дигар тарафҳо ҳастанд ки нархҳои арзон ка территорияи Фархора хона аст. обшим ҳам замин аст, ҳам квартира аст, ҳам мақсад ки хонаи заминӣ аст. квартираҳои духонага, сехонага ва якхонага бо нархҳои арзон аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Дисорам ҳастанд ки ҳамаашон дар ҳамин навораҳ. хоб дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 116 сомону 50 дирҳам. кадомитон ки хонахар, заминхар ки бошед дар ҳамин навор агар наёфтем, дар комментария нависед. мо дар видеои оянда баҳртон аз фурӯшондаҳо пешкаш фақат ки дар комментария нависен. ва шахсоне ки хона, замин, квартира маълумот дар ҳамин ватсап рӯй кунед, сурат маълумотро мо реклама мекунем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшии имрӯза. мегзарем ба аввалини хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочно дар ҷои беҳтарин бо ҳамаи чизи чора. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Чортут, политехнику, пеши заправкаи Газпром, пеши корхонаи дӯстона, пеши заводи Макомӣ, пеши заводи Макомида корхонада қарор дорад. ҷои беҳтарина иҷода территорияда чун заминошон бениҳоят қимат ҳастае. ҳай акада мақсад ки срочно дар кошта хонаша фурӯш намудае. намин хона 11 аз 12 сотиқ замин дорад, қариб ки 12 сотиқ замин ҳастае. хонаи дуошона ҳастае ки 5 дар хона дорад, бо обсоти позитсияни таъмин ҳастае. боз мансарам дорад, як калидори калон, кухни, баня, ҳоҷатхона дуруш ҳастон азиз, ванашам ҳастае ва инчунин канализатсияи шаҳриам дорад. об соати шаҳрӣ мегӯяд гузарондагӣ аст. ҳам об, ҳам соати шаҳрӣ ҳастон азиз. хобоят ага зали калон 8 ба 3.5 дорад. боз дар пишти хона ҷои дукони номбои хона дорад. азиз, гирди хона пол ниход маҳкам, аз ду тараф роҳ дорад. дута давроза калон дорад. даврозаша хайхтон чӣ мекунем, мечаспонем. хоб хонаҳои якум мошинаш ҳамаш ремонт карда бош болош мансар дорад. метавонем ки дошина ё ки дигар хел проектати кунем. обши хона бо хушти пухта, дарахтони мевадиада, обсоят ҳама чизи чораш бо ҷои навеси мошимонӣ дорад. дӯстон азиз, хона ҷош ҷои зура беҳтарина мактаб, мағоза, ҳама чи дар пеши корхона, заправка, Газпром ҳама чи ҳастае. нархи хона мегӯяд бо замин ҳамаш кати $200,000 ки боз мегӯяд муомила мекунад. ин тарафу заминшон бениҳоят худаш қимат. кадоме ки медона ё ки рафта бина, ин территория ҷошон зура ва заминшон қиматае. қати хона ва чизи чора дӯстон азиз, нарх мегӯяд $200,000 ҳастае, бо муомилаи хуб мешавад. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 87 кор мекунад. дуюмашам рақамҳои мегафон дастии ахираш 42 инашда ватсап дорад. метавонед ки занг занем, маълумотҳои пурра ва аниша гирем. дӯстон азиз, бо ҳамаша ба шумо фаҳмода метавад ва арзонам мешавад. ягон савол, ягон маълумотҳои иловагӣ занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавад. марамат. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳаи Навобод, дар пеши наздикии мактаб, масҷид, медпункт ва мағоза сари роҳи калондае. 10 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае ки хонаҳо боло пӯшондагӣ ҳастае. пеши хона навес ҳастае. фақат рангбор дар реза шудагӣ, дигар ҳамаи корош кардагӣ дӯстони азиз. 10 сотиқ замини ҳамвора, гирдванаш пол ниход маҳкам, 4 дар хона ҳастае. обсоид ҳастае дӯстони азиз. хоб оби канал мегӯяд пеши хона мегӯяд наздик аст. оби канал дар пеши хона мегӯяд наздикае. хона мегӯяд дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 120,000 сомонӣ ки боз ҳамира муомила мешавад. сета рақамҳои соҳибшунай. якумаш дӯстон азиз рақамҳои Тоҷикистон аст, ахираш 2349 ва дуюмаш рақамҳои Россия 8925, ахираш 82, инашам рақамҳои Россия дуюмаш ва сеюмшам +7, инашам ахираш 1794, инашам Россия аст, инашда ватсап дорад. обшим якта рақамҳои Тоҷикистон, дутага рақамҳои Россия ки ҳар сешон кор мекунад. ин ахираш 1894 ватсап дорад. ноҳияи Фархор, деҳаи Навобод дӯстон азиз, пеши масҷид, мактаб, пеши дӯстон азиз канал ва медпункт мағоза ҳастае, лаби роҳи калонда. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ оидаи ин хона шумо агар хоҳем фаҳмидан, марамат занг занем, ба шумо фаҳмода метиҳам.
ва шахсоне ки дар ҳамин навори мо агар хонаи маъқулӣ наёфта бошанд, квартира, замин, мошин, марама дар комментария менависен. мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки ба шумо пешкаш кунем. шумо ҳам як лайкра дар ин доред, дӯстон лайкро разанед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, пеши мактаби 39 Ориентир Каласоводсон азиз сеюм база павороти аэропорт. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона фундаментош рехтагӣ ҳастае ки обсвет ҳастае. гирди хона дӯстон гирди замин полни худ маҳкамаи документош мега 100%. гирдашда одамо зиндагӣ дорад, якчанд намуд дарахтоно шунудагӣ ҳастае. шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, пеши мактаби 39 Ориентир Каласоводсон азиз сеюм база павороти аэропорт дае. 14 хона фундамент рехтагӣ ҳастае, боз 4 сотиқ замини ҳамвор. нархаш мегӯяд срочная 220 000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомила ва савдо дорад. ҳамагӣ нархи ҳамин замин, ҳамин ҳавлӣ 220 боз савдо мешавад. документош мегӯяд 100%. якумаш рақамҳои TCL дастии ахираш 26 WhatsApp кор мекунад. дуюмаш рақамҳои TCL ахираш 8500 иштам WhatsApp дорад. ягон савол, ягон маълумото бошад, марама занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода лаби роҳ дадсони азиз. метавонед занг занед, маълумотша гирен. ва шахсоне ки хонаи фурӯшӣ дорен ё ки замин, квартира, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон аппарат, чизе ки барои реклама кардан бошад, мо рекламаҳои беҳтарин мекунем ва чанд сола ки таҷрибаи корӣ дорем. метавонед ки дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram, пайваст дорад, роҳӣ кунед, реклама мекунем. лайкро разанед, фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. срочная қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Тула. ба Душанбе мегӯяд аз ин территория 10 минут мераӣ. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона кардагӣ ҳастае ки пешашда мегӯяд наздик мактаб аст дӯстони азиз. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, гирди хона маҳкам, дӯстон дарахтони мевадиҳанда, обсвет дӯстони азиз, гирдаш маҳкам, ҳамаи шароитҳои зинда кардӣ. нархи хона мегӯяд 290 000 сомонӣ аст, мегӯяд боз муомила мешавад. шаҳри Ҳисор, деҳаи Тула. ба Душанбе 10 минут мегӯяд роҳ ҳастае. 5 сотиқ замини ҳамвора бо чойлиби ангур ва дарахтони мевадиҳанда, хонаҳошам ремонти беҳтаринае. хоб промои рақамҳои мегафони ҳисобишон ва рақамҳои WhatsAppшон 75. ягон саволтон бошад, ягон маълумоти иловагӣ оида ин хона шумо агар хоҳем фаҳмидан, марама занг занед, ҳамашро фаҳмода метиҳанд. ва танҳо одамоне ки дар ҳамин навор агар наёфтаен хонаи маъқулӣ, замини маъқулӣ, квартира маъқулитона, танҳо дар ҳамин комментари нависед. танҳо дар комментари нависем. мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки ба шумо пешкаш кунем. ва танҳо агар одамоне ки мисол ягон чизи фурӯш доранд, метавонед ки дар WhatsApp нависен. дар WhatsApp сурат маълумотро роҳӣ кунед. одамоне ки мисол хона харен, квартира харен, дар WhatsApp нависед ки мо хона мехарем, илтимос, мо фақат реклама мекунем, касе ки роҳӣ кунад. ва шахсоне ки агар харидор ки бошед, шумо дар комментари нависед, мо аз фурӯшонда ки роҳӣ кардан ба шумо пешкаш мекунем. фақат дар комментари нависед. ва шахсоне ки мисол хона, замин, квартира ки мефурӯшем, барои фурӯхтан дошта бошем, марама дар рақамҳои болода 20 роҳӣ кунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ аст дӯстон. срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шайнак дӯстон азиз, яъне ки шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Шайнакда. 2/5 сотиқ мегӯяд замин дорад, ровна мегӯяд 2.5 сотиқа, 3 дар хона кардагӣ дӯстон азиз, обсветш мегӯяд доимӣ астае. хоб боз маълумоташро бо фаҳмода метиҳем. якта мегӯяд подвали калон, якта ҳоҷатхона дӯстон азиз, дута дигар кухни дар берун астае. бо якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда мегӯяд дорад. 2.5 сотиқ замин, гирдаш маҳкам, наздикишда ҳама чизи лозимӣ ҳаст. нархаш мегӯяд 400 мегӯем, бо мегӯяд муомила мекунем, ҷошҷои беҳтарин мегӯяд. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Шайнак дӯстони азиз. 3 дар хонаи калон, якта веранд, ҳаммом дар дурушай ва подвал, боз ҳоҷатхона ва кухни дигаро. ишам бо адилна дар берунам дорад, ҳам дурунда ҳам берунда ҳастае. хоб якумаш рақамҳои мегафон дастӣ, дуюмаш рақамҳои мегафони наша WhatsApp дӯстон азиз. ягон савол, ягон маълумоти иловагӣ бошад, оида ин хона фаҳмидан, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳанд. худи ҳозир лайкро занед, ними ҳозир фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон. срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 32 микрорайон, рӯпарои фаровон, маршруткаи 16 мегӯяд мегзарад дӯстони азиз. хобу хайхтон маълумотша мегирем. мол кабинат гуфтагӣ аст, мол кабината. хоб якхонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад, 30 квадрати метр. ремонтш хай средня барои зиндагӣ дӯстон азиз мешавад. дар дуни хона мегӯяд обсвет ҳаст, ҳамаи удобства мегӯяд дорад, отопление мегӯяд ҳаст, ҳамаи намуд транспорт мегӯяд мегзарад.
хоб ва 30 квадрат мега як хонага дар сеюм мошинатон азиз мақсади домои советскияе ремонту средняе. خب چون عزیز открытие лестницаи хонаш калонай нархаш мега 280 000 сомонӣ астай. бо хайхтон маълумоти пурраша мегирен, рақамҳои мегафони ҳисобишон ва рақамҳои ватсапшон срочно намегад фурӯхта мешавад, то қад суми хӯлай алиш палиш намешавад. ва як чиз дигар хоҳиш кардагаи соҳиби квартира ки беҳуда мегад нороҳат накунанд, мақсад ки фақат харидори аниқ аки арзон мекунад намекунад инаша намедонам. бо метавонем ки агар шумо харидор бошед занг занед 32 микрорайон астатон азиз напротив фаровонда маршруткаи 16 хоб паворот дада будай маълумот ина рақамошон аст ватсапшон дига маълумоти пурраша гирем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон срочнаи қарор дорад дар шаҳри ваҳдат пеши боғи фарҳангда. духонага квартирае ки дар якум ошона қарор дорад 59 квадрати метре. дӯстони азиз ремонтош хай ремонти замонаи средни ремонте барои зиндагитон мешавад. духонага дар якум ошона мегад қарор дорад 59 квадратае. хоб пеши хона дӯстони азиз пеши домда мегад масҷид ҳаст дӯстони азиз ҳама тараф мегад мақсад ки ҷош ҷои хуб астае. хоб хай мегад омада бо мегад аз пеш бинед нархаш мегад 224 000 сомонӣ астае. боз муомила дорад ҳамин хел нархи чормодиан нархи квартира 224 000 сомонӣ астае. инам хеле чиқдр ки дар навор дидесем. хоб якта рақам дора рақамҳои вавилони ҳисобишона ягон савол ягон маълумоту иловагӣ бошад оиди ҳамин квартира фаҳмида шумо занг занед ва шумо фаҳмида метиҳанд. мо бовар дорем ки лайкҳоро шумо мезанед фаромӯш накунед наворро то охираш тамошо мекунед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи шоҳмансур мегад кадом кӯча кадом маҳаллаша нафтиян бо хайхтон аниқ мекунед дастсрочнае. дӯстон аз духонага квартирае ки дар панҷум ошона қарор дорад 40 квадрати метре мегад дом мегад уже тайёр аста мақсад ки бо хайхтон маълумотшо мегиред. намедонам доми чанд ошона аст дар куҷои шоҳмансура дар тарафҳои хонаҳои заминаи намедонам соҳибшо фақат ҳамхел нависаги ноҳияи шоҳмансур хоб дом тайёра мегад инам хеле сайсияни ай обшӯ ранг буруш полни кадаги набудаем. хоб нархаш 260 000 сомонӣ аста мега соҳибаш бо хай қатиқчон муомила мекунед. ноҳияи шоҳмансурдай духонага дар панҷум ошона 40 квадратон азиз айна ошхона байнаш ремонт карда фақат як комнатош ихали шикаторш офиса бо хайхтон аниқ када мегирен. хоб ина рақамҳои вавилони соҳибшона ягон савол ягон маълумото бошад марамат занг занед ва шахсоне ки мисол хона замин квартира мошин чизе ки барои фурӯхтан доред дар рақамҳои болобуда 20 на ватсап астаем роҳи кунем мо дар видео оянда ҳамин хел реклама мемонем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон срочнаи қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар кӯчаи правдавосток мегад соҳибаш пеши балинса мегад балинсаи калонда ва маркази шаҳрда яъне ки правдавосток. хоб духонага квартира дӯстони азиз дар сеюм ошона қарор дорад 46 квадрати метре. квартира ремонт кардагия замонавия дӯстони азиз хоб дар маркази шаҳра мегад дар сеюм ошона хоб назди балинсаи калон ва садиқ мактаб мегад ҳастаем. хоб хай ошхона бания кухни обсвет ва дигар чизҳои лозиме ки дар ҳамин квартиро асосан ки дар кор аст ҳаст дорад дӯстони азиз. нархи квартира мегад 270 000 сомонӣ аст боз мегад муомила мешавад. хоб ина рақамҳои мегафони ҳисобишона кадометон мисол аз дар комментария хоҳиш кардан ки аз маркази ҳисор мисол квартира ёбем ина баҳри шумо квартира 270 мега бо муомила дора метавонед ки занг занед ҳамаи саволотон ҳамаи маълумотро аз рақамошон гиред марамат. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст қарор дорад дар шаҳри турсун зода яъне ки регарда дар 4 микрорайонда. духонага квартира дӯстони азиз дар шашум ошона қарор дорад 52 квадрат метре ва лифтам мега дора бо хайхтон аниқ мекунен. ремонтош евро ремонт дӯстони азиз медорем фақат зиндагӣ мекунед. духонага дар шашум ошона 52 квадрат лифтам мега дорад. ремонтош беҳтарин бо обсвет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона бания кухни термис ва дигар чизҳои лозимӣ. нархи квартира мега 237 000 сомонӣ аст боз муомила дорад. кадом як аз территорияи регар турсунзода квартира ки лозим бошад марҳамат занг занед. хоб ёки рафта аз пеш бинед чӣ саволе дорем марамат гирем. дӯстони азиз мо меҳнат мекунем хона мегад мо мемонем шумо ҳам мақсад ки ҳамин як лайкира меҳнат карда занед фаромӯш накунед ва агар имконият боша навори моро дар рафиқитон дар дӯстон ҳамин навора силкаша подписаш кунед. мегзарем ба 11 замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар уртабизда лаби роҳи калонда наздик ва алишам мешавад. 6 сотиқ замин масъул дорад дӯстони азиз ки временка кардагӣ аст гирдванаш мегад мақсад ки хоб маҳкамае
як пари дига мегад мақсад ки фундаментош мегад рехтаги тайёр астай хоб падушкош хоб нархаш мегад 6000 сомонӣ аст боз муомила мешавад ки багон мошинам алиш мегад неки нархи мошин ки алиш мегад нархаш дига мешавад ва сума ки нарх 60 бо ягон сум муомила мешавад шаҳри Ҳисор утабузда обсвет дорад хоб ин рақамҳои мегафони ҳисобшуни ягон савол ягон маълумот боша марама занг занед дӯстон азиз хоб ин буд навори имзои мо то видеои оянда.